Тез кун, мада дер шидестай охи. Ҳа, ана, биё акун. Ист, ист, саросима нашав. Э, ту мардак ҳастӣ ё не? Ту чӣ кор Охи, кардаистудай? даровардаистам. Не, то ҳол надаромадааст. Аз поён бин. Охи, чӣ хеле када бинум ай поён? Ман аз куҷо донам? Ту бояд донӣ. Э, ҳам хеле кор фақат як ом дар сари марда кайда. Хай, ина бе тела кунам, яке медрои охи. Ба фикри ту мешавад? Ба тамоми қувват тела кунӣ, конечно, мешава охи. Ҳа! Чӣ гапа? Чира тела кардани ту бо? А, бача, чо кади талхамоно кафонди? Маза неста чӣ бало? Чам шланги газ асош кардестем? Бечора айза азоб кашидеста, ҳезум қати ками авқотумона газ қати пазам. Бале. Ма дар пишти дар хиёл, охи, дар пишти дар неу. Хай, майли, аҳамият нате. Ба зур шумо. Ма саҳро рафтам.